салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё, хайр чӣ? Ҳамон рӯзе ки ҳама интизор будам фаро расид. Баъд аз гузариши 3 сол мо метавонем рақобати Криштиану Роналду ва Лионел Мессиро дар майдон бубинем. Худи имрӯз соати 11:00 ба вақти Москва бозие ки ҳама интизор буданд дар охирон бозиҳои гурӯҳӣ гузаронида мешавад. Барои ин ки ин бозӣ боз ҳам ҷолибтар гузарад, барои шумо ман видеоро нишон медиҳам ки чӣ хел мухлисони Барселона Роналдуро пешвоз гирифтанд ва ҳамчунин реаксияи ӯро вақте ки мухлисон номи Мессиро файриёд заданд. ва ҳамчунин мехоҳам имрӯз барои шумо интервюи як хел бозингарон ва тренерро пешниҳод кунам ки онҳо дар бораи бозӣ ва Криштиану Роналду чӣ фикр доранд. Акнун дар ягон ҷо баъз уршнед, мо бошад сар мекунем. Барселона зидди Ювентус, Месси зидди Роналду. Рақобате ки ҳамаи мо зиёда аз 2 сол интизораш будем. Дар бозии аввал Роналду коронавирус шуд, аммо дар бозии оянда ба рақобати ӯ бо Месси ҳеҷ чиз халал намерасонад. Ҳарчанд ки ҳолати Барса дар Ла Лига бад аст, аммо онҳо дар Лигаи Чемпионҳо шикастнопазиранд. Бинобар ин ман ба ғалабаи онҳо ставка хоҳам кард. Шумо бошад метавонед интихоботонро худатон кунед, зеро дар 1xbet барои ин рақобат коэффициентҳои баланд пешниҳод карда мешавад. оиди нагузаштани ставка ва сӯхтани пулатон умуман фикр накунед, зеро ҳозир аксия рафта истодааст. Дар ҳоли бой додани ставка маблағ ба ҳисобатон бармегардад. барои имкониятро истифода кардан ба дания пользователи даромада участие в аксиякро фаъол кунед. ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. акнун биёед пресс-конференсияи Роналд Куман ва Филиппи Каутиньоро гӯш мекунем. дар ҳар як бозӣ ҳадафи мо пирӯзӣ ва бозии хуб аст. мо мехоҳем дар гурӯҳ ҷои аввалро гирем. мо бартарии 3 хол дорем ва дар меҳмонӣ бо ҳисоби 2-0 ғолиб баромадем. аз ин рӯ мо барои ҷои аввал имкониятҳои калон дорем. Педри ба ҷуз Ференцварош дар ҳама бозиҳо бозӣ кардааст. ин муваффақияти бузург барои як писарбачаи 17-сола мебошад ва ӯ сазовори ин аст. вай метавонад дар якчанд мавқеъ бозӣ кунад ва аз дасти ӯ ин кор хуб мебарояд. ин аз рақиб вобаста аст ки ба мо чӣ лозим аст. Педри метавонад ба мо бисёр чизро диҳад барои он ки ӯ зирак мебошад. Месси барои дастаи мо хеле муҳим аст, зеро ҳамеша амалҳои зиёде аз ӯ рух медиҳанд. баъзан Мессиро айбдор кардан осонтар аст, зеро ӯ аз рӯи карьераи худ беҳтарин дар ҷаҳон аст. аммо Лео дар хатти ҳимоя ягон иштибоҳи роҳ надод. мо қувваи худро барои проблемаҳои дохилӣ сарф намекунем, зеро мо таъсир расонида наметавонем. ҳамчун тренер ман бояд ҳар як бозингарро беҳтар кунам. Роналду то ҳол дар қатори бозингарони беҳтарин дохил мешавад. ӯ хело голҳои зиёд мезанад. мо бояд дар хатти ҳимоя хуб ҳунарнамоӣ кунем, зеро ӯ метавонад ба мо мушкилӣ эҷод намояд. агар мо ӯро дошта натавонем, то мушкилии калон моро интизор аст. хело хуб мешавад дар майдон ду қаҳрамонро бинем, Месси ва Роналду, футболбозони беҳтарин дар муддати 15 соли охир. нодуруст мешавад агар мо гӯем кадомаш беҳтарин аст. ман аз бозии ҳарду онҳо ҳаловат мебарам, зеро онҳо дар майдон ба мо футболи беҳтаринро нишон медиҳанд. имрӯз моро бозии олиҷаноб интизор аст, гуфт Куман. дар Барселона тренер ва нисфи бозингарон иваз шуданд. навсозӣ идома дорад. шумо бояд сабр кунед ва мо дар дохили даста кӯшиш хоҳем кард ки ҳамаи чизро ба тариқи беҳтарин анҷом диҳем. мо дар марҳилаи навсозӣ қарор дорем. мо бояд онро оромона қабул намоем. мо бояд ҳар рӯз ҳар лаҳзае ки аз дастамон ҳеҷ чиз наояд, ягон чизи дигарро илова намоем. мо дар даста бо ҳама ва бо мураббӣ бисёр суҳбат мекунем. вақте ки шумо дар бозии муҳим мағлуб мешавед, ҳамеша душвор аст, зеро ҳама ноумеданд. ман мебинам ки даста гуруснаи ғалаба аст. ман бошам аз ҳарвақта дида қавитарам ва мебинам ки даста воқеан мехоҳад инро тағйир диҳад. ман кӯшиш мекунам ки ҳар ҷое ки тренер ба ман гузорад, миқдори хуби корро иҷро кунам. консентратсияи баланд ба шумо имкон медиҳад ки беҳтар бозӣ кунед. ман мехоҳам дар мавқеи муайян кардаи тренер беҳтар бозӣ кунам, гуфт Каутиньо.
ба ҳамин видеои имрӯза тамом дӯстон. Дар комментария прогнозҳои худро дар ин бозӣ нависед. Ман бошад ба шумо тамошои беҳтаринро таманно дорам. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гайров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.